роҳгиро пардохт мегардад, аммо дар баъзе маврид бақияи он ситонида намешавад. Бо назар доштин ва боздаҳҳо мушкилоти дигар бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷиҳати тақвият бахшидани хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ, низоми пардохти электронии роҳгиро ва назорати он дар нақлиёти мусофирбари автомобилии истифодаи умуми шаҳри Душанбе дар якҷоягӣ бо ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди авесто гурӯҳ амалӣ гардида истодааст. лоиҳаи мазкур асосан барои беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ ба низом даровардани пардохти роҳгиро ва ба талаботи муосир ҷавобгӯ намудани симои пойтахт амалӣ хоҳад шуд. ҳоло дар хатсайрҳои мусофирбар таҷҳизоти зарурии воситаҳои пардохтӣ насб шуда, корҳо дар ин самт идома дорад. ҳамчунин ҷиҳати беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонӣ дар нақлиёти мусофирбарӣ дар шаҳри Душанбе истгоҳҳои муосир мавриди истифода қарор дода шуданд, ки кортҳои пардохтии электронии роҳгироро метавон аз он ҷо дастрас намуд ва ё ба он маблағ ворид намуд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши аввали барнома. истифодаи кортҳои ғайринақдӣ ё смарт кортҳо яке аз роҳҳои бартараф намудани камбудиву мушкилоти ҷойдошта ва баланд бардоштани сифати хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ дар шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ лоиҳаи наве дар ин самт мавриди амал қарор дорад. айни замон тамоми таҷҳизотҳои зарурӣ барои гузариш ба низоми пардохти электронии роҳгиро ва назорати он дар нақлиёти автомобили истифодаи умуми шаҳри Душанбе аллакай омода ва дар воситаҳои нақлиёти зарурӣ аллакай таҷҳизонида шудаанд. тамоми барномаҳои компютерие ки тариқи он ин низом идора карда мешаванд аллакай таҳия шудаанд. корҳои тестӣ рафта истодааст. усули пардохти роҳгиро тавассути кортҳои пардохти ғайринақдӣ тақозои замон буда барои сокинон ва муассисаҳои хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ муфид аст, зеро пардохти роҳгиро бо кортҳои шаҳрӣ шаффофиятро дар кори нақлиёти ҷамъиятӣ ба маротиб беҳтар намуда боиси қаноатмандии мусофирон мегардад. аслан ҳамин низоми пардохти ғайринақдӣ хеле маъмул аст дар кишварҳои хориҷӣ ва имрӯз боиси хушнудист ва боиси дастгирист ки шаҳрдори шаҳри Душанбе яке аз аввалинҳо шуда дар пойтахти кишварамон ки бояд ҳамеша намунаи давлатдорӣ бошад барои тамоми ҷаҳониён, ҳамин кори хайрро даст задааст. ман ҳамчун шаҳрванд ин иқдоми негро дастгирӣ мекунам ва ҳамеша аз ин сиёсати шаҳрдорӣ пуштибонӣ мекунам. корти шаҳрӣ метавонад ҳисоботи омориро барои истифодаи нақлиёт дақиқтар намояд, зеро набудани ҳисоботи мушаххас ҷиҳати истифодаи нақлиёт то ҳол яке аз мушкилоти соҳа арзёбӣ мегардад. коршиносон барои дар сатҳи зарурӣ амалӣ намудани пардохти ғайринақдӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ гузарондани корҳои фаҳмондадиҳиро амри зарурӣ медонанд. бартариҳои зиёд дорад. масалан вақти савор шудани мусофиронро ба воситаҳои нақлиёт хеле кам мекунад, не сарфа мекунад. баъдан хароҷотҳои ҳастанд, хароҷотҳои иловагие ки масалан барои чопи чиптаву дигар чиз ин хароҷотҳоро кам мекунад. баъдан рӯпӯш намудани даромад аз хизматрасонии нақлиёти истифодаи умум ки баъзан ба чашм мерасад аз ҷониби муассисаҳои нақлиётӣ инро низ бартараф мекунад. яъне даромад ба буҷаи ҷумҳурӣ аз ҳисоби истифодаи нақлиёти умум то сатҳи даркорӣ то дараҷаи даркорӣ рафта мерасад. бо дар назардошти мушкилоти сершумори ҳалталаб дар самти мусофиркашонии пойтахт ки солҳои зиёд ҷой дошт, ҳоло аз ҷониби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе чораҳои муҳиму саривақтӣ андешида мешаванд, то ки сифати хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ ба меъёрҳои рӯз ҷавобгӯ бошад. роҳандозӣ гардидани пардохти роҳгиро тавассути корти шаҳрӣ аз ҷумлаи иқдомҳои шаҳрдорӣ дар ин самт мебошад ки аз низоми хизматрасонии байналмилалӣ буда бори аввал дар таърихи тоҷикистони соҳибистиқлол мавриди амал қарор гирифтааст. айни замон якчанд воситаи пардохт муайян гардидааст тариқи якчанд намуди кортҳо. пеш аз ҳама ин кортҳои пластикии нақлиётӣ ҳаст ки онҳо аз ҷониби мусофирон ва шаҳрвандон умуман дар маҷмӯъ метавонанд истифода бурда шаванд. дар баробари он барои доираи шахсоне ки тибқи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон, қонунгузории амалкунандаи ҷумҳурии тоҷикистон аз имтиёзҳо бархурдор мебошанд, барои ин зумра шахсон низ кортҳои пластикии имтиёзнок аллакай омода шудааст. тақсимоти он ба шахсони дахлдор аз ҷониби сохторҳои марбутаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сурат мегирад.
истифодаи оқилонаву судбахши корти шаҳрӣ ба истифодабарандагони нақлиёти ҷамъиятӣ низ алоқамандии зич дорад. Бинобар ин шаҳрвандонро зарур аст ки дар истифодаи низоми нави пардохти роҳгиро фаъол бошанд ва маданияти баланди шаҳрнишиниро риоя намоянд. ҳар як маблағе ки барои истифодаи роҳгиро пардохт карда мешавад, назорати он мутамарказонида шуда корхонаҳои нақлиётӣ метавонанд аз истифодаи ин низом даромади худро зиёд гардонанд. Дар баробари ин барои мусофирон ҳеҷ хеле ки ман қайд кардам, бо дар назардошти барзиёдатӣ пардохт накардани ҳаққи роҳгиро гӯем ин низом манфиатовар мебошад. кортҳои пардохтӣ дар рафтуомади шаҳрвандон аз як ҷо ба ҷои дигар истифода мешаванд. Барои донишҷӯён, нафақагирон, маъюбону беморон ва дигар гурӯҳҳои имтиёзноке ки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ мекунад, ин гуна кортҳо пешниҳод мешаванд. таҷриба нишон медиҳад ки истифодаи зиёди кортҳо дар баъзе маврид боиси корнӯшамии онҳо мегардад. бо дар назардошти чунин ҳолатҳо таъсиси нуқтаҳои зарурӣ дар назар аст. барои меҳмонон ва сайёҳоне ки ин рӯзҳо хушбахтона дар шаҳри Душанбе шумораи онҳо зиёд гашта истодааст, мо кортҳои муваққатӣ омода намудаем ки онҳоро метавонанд шахсони дахлдор аз нуқтаҳои фурӯш ё ин ки аз худи воситаҳои нақлиёти автомобили истифодаемон дастрас намоянд. дар баробари ин чӣ тавре ки мо медонем, лоиҳаи мазкур лоиҳаи ҷадид аст ва дар он тамоми воситаҳои муосир истифода бурда мешаванд. ҳамзамон аз ҷониби ҷамъият барномаи махсуси телефонӣ таҳия шудааст ки аз истифода аз ин восита низ мусофирон ва умуман шаҳрвандон метавонанд истифода бурда тариқи телефони мобилӣ пардохтро дар воситаҳои автомобили истифодаемон ба роҳ монанд. ба таъбири коршиносони масоили иқтисодӣ, ҷорӣ намудани низоми пардохти ғайринақдӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ чандон кори осон нест, аммо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо дар назардошти беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонӣ ва ба тартибу низоми муосири шаҳрдорӣ мутобиқ намудани мусофиркашонӣ чунин низоми нави хизматрасониро амалӣ менамояд.